агентии мубориза бо коррупсияи тоҷикистон рӯзи 27 декабр аз анҷоми тафтиши пешакӣ ва дар пайи таздиқи фикри айбдоркунӣ ба додгоҳ супурдани парвандаи Шаҳбоз Гулов як корманди ҳукумати ноҳияи Махчов хабар дод. бино ба гузориши маркази матбуоти агентӣ, Гулов Шаҳбоз Сангинович дар асоси фармоиши раиси ноҳияи Махчов дар вазифаи сармутахассиси котиби комиссияи оид ба ҳуқуқи кӯдаки мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии ноҳияи Махчов кор карда, дар давраи фаъолияти корияш даст ба ҷинояти қалобӣ зад. чунончи донбурда бо роҳи фереб ва суистифодаи боварӣ шаҳрванд аро бовар кунонд ки бар эвази маблағи 10,000 сомонӣ тавассути судяи суди ноҳияи Махчов барои ба манфиати ӯ қабул намудани санади судӣ оид ба фарзандхонии ноболиғ шаҳрванд Б мусоидат карда метавонад. ҳамин тариқ бо роҳи фереб аз шаҳрванд А маблағи 10,000 сомониро тасарруф намуда ба манфиати охирин ягон амалро иҷро накард. дар робита ба ин ҳолат нисбат ба Гулов Шаҳбоз бар асоси моддаи 247 қисми 2 бандҳои В Г кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон парвандаи ҷиноятӣ кушоданд. ба ӯ барои қалобӣ бо истифода аз мансаб ки боиси расонидани зарари ҷиддӣ ба шаҳрванд шудааст, ҳамчун ҷазо ҷарима ба андозаи аз 365 то 912 нишондиҳанда барои ҳисобхоҳ ва ё аз 2 то 5 соли зиндон таҳдид мекунад. вале таҷрибаи судӣ дар Тоҷикистон нишон медиҳад ки мансабдорони бопора ба даст афтода дар сурати ҳамчун қалобӣ коруба шудани айбномааш бо пардохти ягон ҷаримаи рамзӣ аз ҷавобгарӣ халос мешаванд ва баъди чанде дар ягон мансаби нави равғанӣ пайдо мешаванд.